дар паи зилзилаи шадиде дар Индонезия дасти кам 142 нафар ҷони худро аз даст додааст. зилзилаи пуршиддат дар ҷазираи Ломбоки Индонезия рӯзи 5 август рух дод. сухангӯи оҷонсии коҳиши хатарҳои табиӣ рӯзи 6 август гуфт ки дар паи зилзила дар қисматҳои шимолии ҷазира хисороти азиме ба вуҷуд омад ва боиси марги инсонҳо шуд. аксари қурбониҳо дар натиҷаи фурӯрезии биноҳо кушта шуданд. Дар байни 91 қурбоние ки ҳоло ташхис кардаем, ҳама индонезӣ ҳастанд. то ин лаҳза дар бораи хориҷиҳои эҳтимолии кушташуда дар ҷазираи Бали ва ғарби Нуса Тангара маълумот нарасидааст. ӯ гуфт ки гурӯҳҳои наҷотбахш ҳанӯз натавонистанд ҳамаи нопадидшудаҳо дар ин ҳодисаро пайдо карда шумори воқеии қурбониҳоро ҳисоб кунанд. Сутопо Пурво Нугроҳо, сухангӯи оҷонсии ҳолатҳои изтирорӣ, гуфт ки дар шаҳри марказии ҷазира Матарам сохтмонҳои зиёде осеб дидааст ва бисёр қисматҳои шаҳр аз дастрасӣ ба нерӯи барқ маҳрум монданд. ӯ гуфт ки ҳанӯз на ҳамаи қурбониҳо шиносоӣ шуданд. мақомоти индонезӣ мегӯянд ки интиқоли сокинони маҳаллӣ ва туристони хориҷӣ дар ин ду ҷазира ки шуморашон тахминан 200 нафарро ташкил медиҳад, бо сабаби камии қайиқҳо қадам ба қадам сурат мегирад. ҷазираи ҳамсояи Балии Индонезӣ ҳам дар ин зилзила осеб дидааст. наворҳои видеои фирори мардумро аз макони зилзила сабт карданд. ин ҳодиса дар ҳолест ки дар паи зилзилаи дигари ҳафтаи пеш дар ҷазираи Ломбок ки онро макони маъруфи туристӣ меноманд, дасти кам 16 нафар ба ҳалокат расида буд. Ломбок яке аз он силсила ҷазираҳост ки дар баробари зилзила ҳассос мебошад, чунки наздик ба макони вулқонҳо ҷойгир аст. соли 2004 дар паи як зилзилаи бисёр шадид дар ҷазираҳои Суматра, ғарби Индонезия, цунами ва обхезиҳои шадид ба вуҷуд омад ва дар натиҷа дар атрофи уқёнуси Ором 220 000 нафар ҷон дод.